давоми ду рӯз дар шаҳри душанбе мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба куштини ҷудо байни калонсолон баргузор шуд. Ҷудокорон аз саросари кишвар дар аввалин мусобиқаи ҷумҳуриявӣ дар соли 2021 ба ҳам омада пувозмоӣ карданд. натиҷаи нерӯсанҷиҳо дар гузориши ҳамкорони мо. толори муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии тайёрии олимпӣ дастави мунтахаб рӯзҳои ахир пуродам буд, зеро макони баргузории мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба куштини ҷудо байни калонсолон шуд. дар рӯзи аввали мусобиқа ҷудокорони се вазн бо ҳам нерӯ санҷида аз байни 42 варзишгар дар вазни то 60 кг ба рақобати ниҳоӣ муҳаммад Солеҳ Қувватов ва Фирӯз Миллибойзода баромаданд. дар ин рақобат муҳаммад Солеҳ дастболо шуда зинаи аввалро ба худ ихтисос дод. зинаҳои сеюм бошад ба Сарвар Абдушукуров ва Аминҷон Холов ихтисос ёфтанд. дар вазни 66 кг бошад 65 варзишгар иштирок доштанд. дар рақобати ниҳоӣ ин вазн миёни варзишгарон Баҳром Суфиев ва Ёқубҷон Боқиев рақобати шадид сурат гирифта, ду ҷониб ғолибро дар вақти асосӣ муайян накарданд. дар вақти иловашуда Ёқубҷон Боқиев имтиёзи тиллоиро ба даст оварда соҳиби медали тиллои ин вазн гардид. Алиҷон Сафаралиев ва Шаҳбоз Саид Аброров бар ҳарифонашон пирӯз шуданду соҳиби медалҳои биринҷии ин вазн гардиданд. чун ҳамеша бештарин теъдоди ҷудокорон дар вазни 73 кг буданду рақобатҳои ин вазн пуршиддат ҷараён гирифта, пас аз чандин даври нерӯсанҷиҳо Разиаллоҳ Лоиқов ва Иброҳим Саид Акбаров ба финал баромаданд. дар ин рақобат ҳам дар вақти асосӣ ғолиб муайян нагардида, кор ба имтиёзи тиллоӣ кашида шуд. дар вақти иловашуда бошад Иброҳим Саид Акбаров ба хотири дарёфти 3 танбеҳ мағлуб шуда ба зинаи дуюм иктифо карду, Разиаллоҳ Лоиқов зинаи аввалро ба худ ихтисос дод. дар зинаҳои сеюми ин вазн Муҳаммад Иқбол Тошев ва Али Боқиев ҷой гирифтанд. ва аммо дар рӯзи дуюми мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ҷудокорон дар 4 вазн ба рақобат пардохтанд. аз ҷумла дар вазни 81 кг 43 варзишгар иштирок дошта, аз байни онҳо Ҳамроз Раҷабов ва Саид Мухтор Расулов ҳамаи рақибонашонро мағлуб намуда ба нерӯсанҷии ниҳоӣ роҳ ёфтанд. дар рақобати ниҳоӣ Саид Мухтор Расулов тавонист ки дар вақти асосӣ бо касби имтиёзи ипон ҳарифашро мағлуб намояд ва соҳиби медали тиллои ин мусобиқа шавад. Ҳамроз Раҷабов бошад ба зинаи дуюм иктифо кард. қобили зикр аст, яке аз падидаҳои ҷолиби ин вазн ҷоизадор шудани Муҳаммадҷон Абдуҷалилзодаи 16 сола мебошад, ки дар аввалин мусобиқааш миёни калонсолон бо шикасти ҳарифи пуртаҷриба ва пурқудраташ ба касби медали биринҷӣ даст ёфт. дуюмин нишони биринҷии ин вазн бошад насиби Хусрав Аламов гардид. дар рақобати ниҳоӣ вазни то 90 кг ҳам ҷудокорон Сабруллоҳ Ҳикматуллоев ва Комрон Карликов натавонистанд ғолибро дар вақти асосӣ муайян кунанду Карликов 2 танбеҳ ва Ҳикматуллоев 1 танбеҳ дошт. ниҳоятан на бо имтиёзи тиллоӣ, балки бо дарёфти 3 танбеҳ Карликов Комрон медали тиллои ин вазнро ба Сабруллоҳ Ҳикматуллоев вогузор карда худ соҳиби медали нуқра гардид. мақомҳои сеюми ифтихории вазни 90 кг насиби Беҳрӯз Гулмаҳмадзода ва Исроил Раҳимов шуданд. дар финали вазни то 100 кг дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштин миёни калонсолон Мансур Раҳмон бо Абубакри Акобир нерӯ санҷиданд. то 20 сония монда ва анҷоми нерӯсанҷӣ Мансур Раҳмон дар вазъи ногувортар қарор дошт, зеро 2 танбеҳ ба номаш сабт гардида буд, вале дар сониҳаи охирӣ нерӯсанҷӣ тавонист ҳарифро ба тахтаи пушт занаду соҳиби медали тилло гардад. дар зинаи дуюм Абубакри Акобир ва дар зинаҳои сеюми ифтихорӣ ҷудокорон Эмомризо Анварзода ва Саид Иброз Икромов қарор гирифтанд. ҳамин тавр дар вазни аз ҳама сангин, яъне ба изофаи 100 кг Фарёд Шайхов паҳлавони бо таҷриба ва Некрӯз Некбахтзода соҳиби нишони тилло дар миёни наврасон бо ҳам нерӯ санҷиданд. дар тӯли рақобат Шайхов фаъолтар буда, Некбахтзода бошад ба хотири камфаъолияташ 2 танбеҳ дарёфт карда буд. аммо пас аз гузашти 2 дақиқа ниҳоятан Шайхов ҳарифашро дар ҳолати осайкоми нигаҳ дошта пирӯз гардиду ғолиби вазни мутлақ шуд. дар зинаҳои ифтихории сеюм Иброҳим Элмуродов ва Умед Камолов қарор гирифтанд. зимнан дар ин мусобиқа бонувон ҳам ҳузур доштанд, ки дар 2 вазн бо ҳам нерӯ санҷиданд. дар вазни 63 кг Аҳлия Муъминова ва Мавлуда Одинаева барои нишони тилло нерӯ санҷида, ғолиби ин вазн миёни бонувон Аҳлия Муъминова гардид. ҳамчунин дар вазни то 70 кг барои муайян кардани беҳтарин ҷудокор миёни бонувон Шоҳида Қаландарова ва Фирӯза Раҳимова андари майдони рақобат гардиданду Шоҳида Қаландарова соҳиби нишони тиллои мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштин миёни калонсолон миёни бонувон гардид.
قابل قید است در این مسابقه که با تشبث فدراسیون جودو در همکاری با کمیته کار با جوانان و ورزش راه اندازی شد، 267 ورزشگر اشتراک نموده رقابت‌های جالب و دیدنی زیاد بودند. یکی از هدف‌های مهم این مسابقه معین کردن موقع پهلوانان در رده‌بندی یگانه جمهوریوی از سوی فدراسیون جودوی کشور میباشد که اولین بار است صورت خواهد گرفت. چون این رده‌بندی برای انتخاب بهترین ها و تشکیل هیئت منتخب برای مسابقه‌های بین‌المللی را بهتر و آسان‌تر خواهد کرد.